Салом алейкум, дӯстон, бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархон ТВ. Бисёриёт мегуфтем, ки ягон навори ванна парто. Ина, бародаро, ванна тайёр, чистовой навор. Ана кафел задагиай, стенашам стеновой кафел задагиай, полшам стеновой кафел задагиай. Уста душ мешава. Потолок пластик задагиай. Ин дар ҷои кам омадагиай, не ки беҳтарин омадагиай. Нигоҳ кунед, чӣ хеле базеб омадагиай. Ҷо сангай, боло моӣ, ина кабути осмонӣ, ванна беҳтарин омадагиай. Касоне ам хеле маъқуле, метавонед дар ватсап муроҷиат кунед, иншоалло. Насчёти нархамо суҳбат мекунем, нархҳомон тоғрӣ бигирад, ки ҷое ки тоғрӣ гирифт нархҳомон, ремонтам мерем, бародарон.